дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров беш аз 6000 адад ҳисобкунакҳои электронӣ насб карда шуд ва ҳисобкунакҳои индуксиониро бекор карданд. Сабаби он кам намудани талафоти нерӯи барқ ба ҳисоб меравад. мутахассисон яке аз роҳҳои кам кардани талафоти нерӯи барқро ба насби ҳисобкунакҳои электронӣ вобаста мекунанд. Зеро моҳи декабр ва сардии зимистони соли 2023 ҳам талабот ва ҳам талафотро ба қувваи барқ бештар кард. маҳз аз ин ҳисоб мутахассисони шабакаҳои барқи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров то имрӯз 6314 ҳисобкунаки электронӣ насб намуданд, то андозае бошад ҳам барои кам намудани талафот саҳм гузошта шавад. талабот ба барқ бисёр зиёд аст. аз тарафи муштариёни маишии аҳолӣ қувваи барқро зиёд истифода бурда истодаанд. масъулини шабакаҳои барқи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳаракат карда барои бебарқ намондани муштариён саъю кӯшиш дода ҳамашонро бо барқ таъмин карда истодаем. барои кам намудани талафот ҳисобгиракҳои индуксионӣ ба ҳисобгиракҳои электронӣ иваз карда шуда истодааст. дар баъзе маҳаллаҳое ки пурборӣ вуҷуд дорад, зеристгоҳҳои нав насб карда шуда истодааст. аз тарафи шабакаҳои барқи ноҳия барои кам намудани талафот корҳои назаррас иҷро карда анҷом дода истодаем. шабонарӯзи гузашта, яъне давоми 24 соати сани 23 январ ба ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 3 миллиону 400 киловатт-соат нерӯи барқ масраф гардидааст, ки ин рақам нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 2 маротиб бештар мебошад. сабаби асосӣ сардӣ аст ва сокинон барои гарм нигоҳ доштани манзили истиқоматӣ аз қувваи он истифода мекунанд, зеро ягона роҳи гармидиҳӣ печҳои гармидиҳандаи барқӣ мебошад. зимистони соли январи 2023 бисёр сард омад. аз ин муштариён қувваи барқро зиёд истифода бурда истодаанд. таҳлилҳои мутахассисони энергетика нишон медиҳад, ки моҳи январи соли 2022 сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 76 миллион киловатт-соат нерӯи барқ масраф карданд. ин нишон дод дар моҳи январи соли 2023 эҳтимол аст то ба 98 миллион киловатт-соат барқ баробар шавад. ин пурборӣ ва талафот боиси садамаҳо дар шабакаҳои барқӣ мегардад. ба хотири таъмири он танҳо шабона барқро дар ҳудуди баъзе аз шаҳру ноҳияҳо хомӯш мекунанд. ҳавои сард ва талафоти зиёд боиси пурбории хатҳои интиқоли барқ мегардад. аз ҳисоби пурборӣ дар баъзе аз минтақаҳо шабона барқро хомӯш мекунанд, то аз садамаи шабакаҳои нерӯи барқ пешгирӣ кунанд. аммо ин ҳолат боиси дар хунукӣ яхбастани қубурҳои обгузар шудааст. сокинон аз ҳисоби сардӣ ба ҷуз аз қувваи барқ инчунин ба оби нӯшокӣ танқисӣ мекашанд. ин дар рӯз боз об набуд, ях кардагӣ буд. рӯзи 22 числа ҳамон сварщикҳо омда дунями турбанги яха тоза карда оба сар додан. соатҳои 6 буд ме 6 ҳамушаб истад барои ях накардан гӯем ҳамушаб даи шабанда чироқ муд бо мана ях кард бо об нест. ҳозир аввал печки бурҷурка мемуд бо умеди об шуда ва чироқ шуда пас яъне гуфта печки хиридигмони кӯмур ихе запас кардигмони ҳамун хунукҳо доштем ҳамеша башкири ҳамун бачаҳо хунук. барои кам намудани талафоти нерӯи барқ мақомоти ин ниҳод тамоми чораҳоро андешиданд. акнун сокинонро мебояд аз он сарфакорона истифода намоянд, зеро ҳоло махсусан дар сардӣ ягона манбаи гармидиҳии нерӯи барқ аст. шахсони рӯзгордида таъкид мекунанд, ки бояд мардум маърифати баланди сариштаву сарфакориро ба роҳ монанд, то хатҳои интиқоли барқ пурбор нагардад ва боиси садама нашавад. ҳамин эҳтиёт кара کمتر استفاده برد نقده نمیبرد دارد اینها پیشتر همین استفاده کمتر آدم بدگی خواهد و ها این طلبات نمیبرد دارد ترانسفورماتر اینه همشه ولی من به 100 کیلوی بار کنید من میبرد دارم نه این ترانسفورماتر همه خیلی احتیاط کردن در کار کمتر استفاده بردن در کار یا قوت کتی نمیشتگی سر احتیاط کرد با استفاده برند نقده طلبات بسیار اگر یگان جا ریمان نکند همین هایده هر روز سویت های 1 ساعت با 1 سوتکه با 1 ساعت یا 2 ساعت در میگی هر محله 1 ساعت می 2 ساعت سویت خیلی من راهم بود شد همه جا طلبات با نگاه کرده شداسته نه پیشتر نه شدگی
танҳо дар ҳудуди ноҳияи бобоҷонғафуров 64320 муштарӣ аз ҳисоби аҳолӣ ба қайд гирифта шудааст. талабот дар моҳи январ беш аз 98 миллион киловатт-соатро ташкил медиҳад. новобаста аз ин барқчиён аҳолиро бо қувваи барқ таъмин мекунанд. хомӯш гардидани он танҳо дар ҳолати пурбории хатҳои интиқоли барқ ва садамаҳои трансформаторҳо ба қайд гирифта мешаваду халос. он ҳам ба хотири пешгирии садамаи шабакаҳои барқӣ аст. гузориши Мафнуш Кур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.